салом ҳаводорони барномаи ютуби канали Тоҷикон Ҳолидей. оё медонистед ки дастпарвари футболи тоҷик дар чемпионати Англия ҳунарнамоӣ набудааст? шояд чанд нафаре ки пайваст ба футболи Аврупо таваҷҷӯҳ доранд аз ин огоҳ бошанд, аммо бовар дорам ки ҳатто онҳо низ намедонанд ки бозингари помири овозадор дар Энфилд муқобили Ливерпул бозӣ кардааст. аллакай ҷолиб шуд, ҳамин хел не? Инаш ку ҳеҷ чиз, маҳз дастпарвари футболи тоҷик барандаи нишони тиллоии бозиҳои тобистонаи Олимпии Сеул 1988 гардидааст. дар он финал дастаи Иттиҳоди Шӯравӣ Бразилияи бузургро аз по даровард. агар хоҳед донед ки ӯ кист, пас моро пайгирӣ кунед. рафтем. Сейчас Еремчук покидает поле. Алексей Валентинович Чередник. И вместо него выходит Алексей Чередник. 15 сентябри соли 1960 дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Чередник дастпарвари мактаби футболи бошгоҳи овозадори Помири Душанбе мебошад. сараввал Чередник фаъолияти варзишии худро ба ҳайси дарвозабон оғоз кард, аммо баъдтар мураббӣ ӯро ба тарафи чапи хатти ҳимоя гузошт. аз соли 1977 дар ҳайати дастаи ҷавонони Помир ва сар аз соли 1979 ба ҳайси бозингари асосии дастаи Помир Душанбе бозӣ кардааст. ӯ дар ҳайати дастаи асосии Помири овозадор то соли 1982 дар 134 бозӣ ба майдон омода 4 гол ба самар расонидааст. дар дастаи Помир ки он замон дар Лигаи якуми футболи собиқ Иттиҳоди Ҷамоҳири Шӯравӣ ҳунарнамоӣ мекард, Чередник дар қатори футболбозони овозадор ба монанди Манасян Вазген Игнатович, Турсунов Валерий Юлдашевич, Черевченко Геннадий Иванович, Манаников Андрей Иванович ва чанд тан аз бозингарони овозадор ки баъдан дар дастаҳои пурқуввати Шӯравӣ бозӣ намуданд, ҳунарнамоӣ кардааст. он замон сармураббии дастаи Помир Ғулом Ҳайдаров Владимир Алексеевич ба ҳисоб мерафт. дастпарвари футболи тоҷик соли 1983 ба дастаи Днепри Украина пайваст. Алексей Чередник пас аз ҳунарнамоии муҷалло дар ҳайати Днепр соли 1990 шомили дастаи Саутгемптони Англия гардид, ки дар таърих аввалин бор буд ки як бозингар аз Помир Днепр дар маҷмӯъ аз собиқи Иттиҳоди Ҷамоҳири Шӯравӣ дар сатҳи дивизиони пурқуввати Англия баромад мекунад. ёдовар мешавем ки Саутгемптон моҳи ноябри соли 1989 қаҳрамони олимпӣ Алексей Чередникро аз Днепр ба маблағи 60,000 фунт харида буд, аммо бо сабабҳои номаълум ӯро муаррифӣ накард. дар охири моҳи марти ҳамон сол ба Чередник муяссар шуд ки дар варзишгоҳи афсонавии шаҳри Лондон Энфилд дар охири бозӣ бо Ливерпул дебют кунад. қобили қайд аст ки дар мавсими солҳои 1989-1990 Ливерпул қаҳрамони Англия шуд, ки он қаҳрамонӣ то омадани клуб ба Англия охирин барои Ливерпул буд. дар он мавсим Саутгемптон зинаи ҳафтумро ихтиёр кард. Алексей Чередник то соли 1993 дар дастаи Саутгемптон боқӣ монд. баъдан Чередник дар дастаҳои Черноморес, Металлург ва Квирбаси Украина бозӣ карда дар соли 1996 ба корномаи касбии худ нуқта мегузорад. дастпарвари футболи тоҷик қаҳрамон ва барандаи ҷоми шӯравӣ гардида, ҳамзамон дар солҳои 1986 ва 1989 ҷоми Федератсияи футболи Иттиҳоди Шӯравиро низ тори сар бардоштааст. устоди варзиши шӯравӣ устоди шоистаи варзиши шӯравӣ мебошад. ӯ шаҳрвандии Украинаро дорад ва аз моҳи декабри соли 2001 ҳамчун мураббии селексионери бошгоҳи овозадори Украина Шахтёри Донецк фаъолият мекунад.
агар хоҳед пайваста наворҳои ҷолиб ва хабару гузоришҳои варзишии Тоҷикистон ва ҷаҳонро пешниҳодатон дорем, пас ба канали мо обуна шавед ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. дастгирии шумо пешравии мо. Бурҳониддин Муслиҳиддин будам. То дуруди дигар, худо нигаҳдор.